миёнаҷӯи дипломи меҳрнигори Рустам мисли роғи дар кушода шудааст ва он тарафи ҳуҷра аллакай менамояд. ҷонвари зараррасон муш ба ҳуҷраи хоби меҳрнигор даромадааст. Якчанд рӯз пеш дар сомонаи интернетӣ дар барномаи радиои Озодӣ дидам, ки як нафарро 700 сомонашро, яъне маошашро муш хӯрдааст. Рости гап бисёр хандаовар буд. Ман рости гап бовар накардам ба ин чиз ва ду рӯз нагзашта дидам, ки дипломи сурхе ки нав донишгоҳи миллиро ба ҳайси ҳуқуқшинос хатм кардам. На танҳо ин дипломро, балки дипломи консерватория ва як паспорти тоҷикӣ ман муш хӯрдааст. якҷоя бо ин ҳуҷҷатҳои хеле муҳим боз ҳуҷҷатҳои дигаре низ буданд, ки бо сафарҳои ҳунарии меҳрнигор дар хавориҷи мамлакат рабт. хонаи ман виюнои бисёр дароз аст, шояд ки аз ҳамун ҳисоб ба осонӣ баромадааст ба хонаи ман ва қапида натонистем муша, рости гап. ҳарчанд дар назари аввал кори хеле хандадор менамояд, вале барқарор кардан ва дубора гирифтани ин асноди хеле муҳим кори хеле мушкил, пурдавутоз ва сабрфарсо аст. умедворам, ки ҳуҷҷатҳои худро ба наздикӣ барқарор кунам, чун 5 сол маълумоти олии консерваторияи миллии Тоҷикистонро хондам ва 3 сол донишгоҳи миллиро хондам ва ин ҳуҷҷатҳо барои ман бисёр муҳим аст ва умедворам, ки устодон, ҳайати донишгоҳ ба ман кӯмак мерасонад ва ҳарчи зудтар дипломҳои маро барқарор мекунанд, иншоалло насиб. ва 2 сол қабл меҳрнигори Рустам гурбаи бритонӣ бо номи Флейри дошт.